ду ошиқ ба ҳам аҳд мекунанд ки то охири умр якҷо бошанд. ба ҳамдигар ваъда медиҳанд ки агар яке аз мо пештар дунёро тарк кард, бо касе хонадор намешавад. бо ҳамин суханҳо рӯзҳо паси сар мешуданду хурсандона умр ба сар мебурданд. рӯзе духтар бемор шуда ва ба асари беморӣ вафот мекунад. ҷавон аз муҳаббати зиёд зан нагирифту сари гури духтар 30 сол ӯро ёд карда гирья мекард. рӯзе ҳазрати исо алайҳиссалом аз ин гӯристон гузар дошт ва ҳоли ин мардро диду пурсон шуд: эй мард, чаро ин қадар гирья дорӣ? мард саргузашташро ба ҳазрати исо алайҳиссалом нақл кард. ҳазрати исо алайҳиссалом гуфт: гирья накун, духтар бевафо аст. мард гуфт: не, зани ман бевафо набуд, бовафо буд. ҳазрат ҳарчанд мефаҳмонанд, вале он мард қабул намекард. сипас ҳазрати исо алайҳиссалом мегӯяд: мехоҳӣ ки боқии умратро ду тақсим кунӣ, то ки занатро бо изни илоҳӣ дуо карда зинда гардонам. мард гуфт: албатта мехоҳам, гӯён розӣ мешавад. ҳазрат дуо мекунад, гӯр боз мешаваду духтар берун меояд. духтар ёш ва зебо, аммо писар аз дарду ғам сараш сафед шудааст. ҳазрат дубора никоҳашон мекунаду меравад. ҷавони мӯйсафед аз ҳамсараш хоҳиш мекунад ки то дами сари зонуяш хоб равад, зеро бисёр хаста шуда буд. ҳамин вақт шоҳзодаи аспсавор мегузарад. чашмаш ба духтари зебо меафтад. аз духтар мепурсад: ин мӯйсафед чаро рӯи зонуи ту хобидааст? духтар дар ҷавоб мегӯяд: ӯ маро дуздидааст. шоҳзода даъваташ мекунад: биё бо ман меравем.